салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз танҳо нархҳои Opel хетчбекро нархҳои арзон шадидем ки аз 11000 сомонӣ сар мешавад. мо тасмим гирифтем ки ҳар як маркаи мошинро алоҳида видео кунем, яъне якум аз Opel хетчбек сар кардем, меравад амихел Opel Zafira, Opel Astra G ва дигар намуди мошинҳо. барои ҳамин дар видео лайк монед ва мегзарем ба қисми видео. ҳамватанони гиромӣ, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро дошта бошед, пас ширкати мо дар хизмати шумо. хатти сарҳад Қазоқистон ва Россия, мошинҳои замонавӣ буда дорои Wi-Fi, бародарои тоҷикӣ хидмонай, бародар Муҳиддин бе ягон фанду фиреб то ҷои лозима бурда мерасонанд. рақамҳо дар болои экран ва дар таги видео мебошад. занг занед ва кори худро ҳал. Opel хетчбек солиш 1992, нархиш 15000 сомониай, бензин, газ, механикай бародаро, объёмиш 1.6. бибинед мошинро, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. марҳамат аз дарун ва дигар қисмҳоша бибинед хитон. нарша гуфтем 15000 сомонӣ. рақамҳо барои занг задан 927 26 07 03 занг занед. ва дигараш бошад солаш 1991, ранги инаш сурх аст дӯстон. 15000 сомониш мега. солиш 1991 ай бародаро, механикай, танҳо бензин дорад дӯстон. кадоме ки хоҳиши гирифтанро дорад, марҳамат бубинед мошинро дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳатто куҷоиш ки хирошидагие, кандагие ман аз пеш гирифтагием дӯстон. мошин бо нархаш арзанда аст бародаро, нархиш 15000 сомониай. рақамҳо барои занг задан 928 10 92 72. ва бародарон нархи дигариш бошад 27000 сомониай. мошин солиш 1996 ай, объёмиш 1.6 ай, механикай, бензин, газ ва чӣ хеле ки шумо дида истодаен. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад, нарша на он қадар баланд аст. ба ин мошин арзанда аст дӯстон. рақамҳо барои занг задан 903 02 74 74. бародарон мо нархҳои арзон шадидагем, ба ҳамин хотир бубинед хитон. инаш бошад 1995 ай солиш, нархиш бошад 17000 сомонӣ, объёмиш 1.6 ай. мошин дар душанбе аст. механикай, газ, бензин ҳама тарафа хубай. кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад, марҳамат мошинро бубинед. аз бар, аз қафо, аз пеш, аз ҳамаи ҷош гирифтагием. кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад, нархаш гуфтем 17000 сомонӣ.
рақамҳо барои занг задан 918 89 89 68. ва инчунин дигаршам дар ҳолати хуб қарор дорад. Солиш 1997, нархаш 28000 сомонияй, объёмаш 1.6, бензин, газ, автоматикай. Мошинам беад мошини хубай, бубинен хитон. кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад 28000 сомония. як бори дига мегем рақамҳо барои занг задан 988 52 46 52. ва инчунин як мошини тоза хитон бубинед. маълум аст мошини тоза, солиш 1992, нархаш 20000 сомонӣ, объёмаш 1.6, механикаи бародаро, бензин, газ, ҳама тарафа қоидави гуфти гапо. бибинед аз бар, аз қафо, аз пеш ҳама тарафа ҳастаи мошина бибинед, ягон камбудӣ надорад. кадоме ки бо хоҳиши гирифтан дошта бошад меравад аз пеш мебинад. рақамҳошам мегум бародаро 20000 сомонияй, рақамҳошам мегум бародаро 929 13 60 62. занг занед. ва инчунин як нархи арзони дигарша ёфтагем ки 16000 сомониш мега. солиш 1995, механикаи, бензин, газ, дар ҳолати хуб қарор дорад. марамат бубинед, кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад. рақамҳошам мегум, як бори дига нархша мегум ки 16000 сомонияй, рақамҳо 901 81 05 99. ва инчунин як мошини дигарро дар аввал шумо дида будед ки нархиш 11000 сомонӣ, Opel хетчбек, рангаш сафед, солиш 1993, 11000 сомониш мега, объёмиш 1.6, механикаи бо бародаро, танҳо бензин дорад, газ надорад. кадоме ки зурш мерасад, ҳамин қадар пул дорад дӯстон. 11000 сомонияи мошин. рақамҳо барои занг задан 901 77 33 38. занг занед ва мошинро аз даст надиҳед.
хушбинандагони азиз, як навори дигарро ба поён расондем. дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем ки ҳар як маркаи мошин, мисол якум Opel Hatchback гирифтем, дигар мошинҳоро шумо танҳо ба воситаи лайкатон, ба воситаи подлитсатон мо маълум мешавад ки мақсад чанд қадар тамошо карданд ва чӣ қадар лайк гузоштанд. мо дигар маркаҳои мошинро инчунин навор карда барои шумо нархҳои арзонша мековем, меёбем, пешкаши шумо мегардонем. ба ҳамин хотир дар видео лайк монед ва видеоро подлитса кунед дар имо, ватсап ва одноклассники. инчунин наздиконе ки дар пешатон шидааст ё ин ки мешиносед, ҳамонҳоро гап занед, дар видео лайк монанд ва видеоро онҳо ҳам подлитса кунанд ва наворҳои навро интизор шавед. худатонро нағз нигоҳ кунед, худатонро эҳтиёт кунед, соҳиби ҳамаи наводи мошин мешавед иншааллоҳ. бо канали ҳамнаво бимонед ва Али Акбар дар хизмати шумо дар паноҳи худованд бошед.